дуруд шунавандагони азиз, шаҳри таваллуди Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабар мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. имрӯз 17 феврали 2020 сол аст. 16 феврал дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ҷамъ омад бо иштироки доираи фаъоли ҷавонону донишҷӯён ва ҳамватанони бурунмарзӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш ҷамъомадагон паҳлӯҳои вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷро баррасӣ карда ба масъалаи иштироки онҳо дар интихоботи дар пеш истодаи парлумонии Тоҷикистон тамаркуз намуданд. зимни баромади худ сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомуддин Сатторов дар ҷамъи ҳозирин баромад намуда аҳамият ва муҳимияти иштироки ҳар як шаҳрванди комилҳуқуқи Тоҷикистонро дар раванди баргузории интихобот муҳим арзёбӣ кард. ёдовар гардида шуд ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар хориҷ қарор доранд алалхусус дар ҳудуди Федератсияи Русия метавонанд дар рӯзи баргузории интихобот бо истифода аз ҳуқуқҳои конститутсионии хеш ба участкаҳои интихоботӣ ки дар бинои сафорати Тоҷикистон ва дар 4 консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирски Русия таъин гардиданд, ҳозир шаванд ва ба номзади арзандаи хеш раъи худро изҳор доранд. ҳамин тавр дигар иштирокдорони ҷамъомад, донишҷӯён ва ҳамватанони бурунмарзӣ ки дар Федератсияи Русия таҳсилу кору иқомат мекунанд бо маърузаҳо баромад намуда аз иштироки васеъи худ ва изҳори боварии хеш аз ҷараёни баргузории шаффофу одилона ва демократии интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон сухан гуфтанд. ёдовар мешавем ки интихобот ба палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ва инчунин Маҷлиси маҳаллии вакилони халқ 1 марти соли равон баргузор мешавад. барои 63 мандати вакилӣ 241 номзад мубориза мебаранд. дар байни номзадҳои расман ба қайд гирифташуда барои вакилони палатаи поёнии парлумон 48 зан низ ҳастанд. алҳол тибқи маълумотҳои пешакӣ 4,7 миллион овоздиҳанда ба қайд гирифта шудааст. бюллетенҳои овоздиҳӣ бошад бо 4 забон: тоҷикӣ, ӯзбекӣ, русӣ ва қирғизӣ нашр карда мешаванд. натиҷаҳои пешакии интихобот ба палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон эҳтимолан 2 март эълон карда шавад. шаҳрдори Душанбе Рустам Эмомалӣ роҳбарони 17 шаҳрҳои ҷаҳонро ба Наврӯз дар Душанбе даъват кардааст. чорабинии асосии Душанбе ба ифтихори Наврӯз 21 март бегоҳ дар Наврӯзгоҳи пойтахт баргузор мешавад ва дар он намоиши театрии мо ворисони Наврӯз баргузор хоҳад гашт. гуфта мешавад ки аз ҳоло фиристодани даъватномаҳо ба шаҳрдорони Лусакаи ҷумҳурии Замбия, Санои Яман, Монастирии Тунис, Лоҳури Покистон, Клангерфурти Австрия, Болдери Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ройтленгени Олмон, инчунин Мазори Шарифи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, Теҳрон ва Шерози Ҷумҳурии Исломии Эрон, Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия, Мински Ҷумҳурии Беларус, Анқараи Туркия, Ашқободи Туркманистон, Тошканти Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва шаҳрҳои Чингда, Урумчи ва Сиенмани Ҷумҳурии Мардуми Чин даъватномаҳо фиристода шуданд. бахшида ба ҷашни Наврӯз дар тамоми боғҳои истироҳатӣ ва фарҳангии Душанбе ва ноҳияҳову шаҳракҳои он ҷашнҳои оммавии шаҳрвандон ва меҳмонони пойтахт баргузор хоҳад шуд. барои онҳо мақомоти шаҳр консертҳо, намоишгоҳҳо, озмунҳо ва бозиҳои варзиширо таҳризӣ карданд. тибқи қарори шаҳрдори Душанбе дар рӯзҳои таҷлили Наврӯз саёҳатҳои хонандагону таълимгирандагони кӯдакистонҳо ба усорхонаҳо ва боғҳои пойтахт дар назар аст. инчунин дар шаҳр мусобиқаҳои футболи хурдсолон низ баргузор хоҳад шуд. рӯзҳои 23 ва 24 март бошад дар Наврӯзгоҳ мусобиқаҳои гӯштини миллӣ ва аспдавонӣ баргузор мешаванд. ғолибони озмун бо мукофотҳои махсуси шаҳрдори Душанбе сарфароз гардонида мешаванд. ёдовар мешавем ки чорабиниҳои асосӣ ба ифтихори Наврӯзи имсола дар вилояти Суғд баргузор мешаванд. интизор меравад ки он ҷо президент низ ширкат кунад. идомаи хабарҳо.
шаҳрвандони мубталои коронавирус ки қасдан бемории худро пинҳон мекунанд ё табобати онро дидаю дониста ба таъхир меандозанд метавонанд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. Гузориш медиҳад рӯзномаи Пекин бо истинод ба изҳороти суди халқии ҷумҳурии мардуми Чин. Нашрия менависад, шахсе ки ба паҳншавии минбаъдаи сирояти коронавирус саҳм дорад метавонад дар эҷоди таҳдид ба амнияти ҷамъиятӣ муттаҳам шавад. Рӯзномаи Пекини Чин ҳамчунин илова кардааст ки тибқи қонунҳои мавҷуда дар ҷумҳурии мардуми Чин барои барқастона паҳн кардани вирусҳои сироятӣ метавонад шахс ба 10 сол ё ҳабси абад ё ҳукми қатл рӯбарӯ шавад. мақола қайд мекунад ки ҷазои қатл дар ҳолатҳои шадид татбиқ карда мешавад. тавре додгоҳи Пекин мавзӯи мазкурро возеҳ кардааст. ҷавобгарии ҷиноятӣ ба он шаҳрванде таҳдид мекунад ки ба мақомот ё духтурон дар бораи аломатҳои ин сулфат, табларза, хастагӣ ғайра худанд ё дар ҳафтаҳои қарор доштанд ва бо одамони сироятёфта ки баъдтар ташхис шуда буданд вохӯриҳо анҷом доданд. ҷазо инчунин ба беморони дигар намуди бемориҳои сироятӣ ки ба ҷойҳои ҷамъиятӣ бе чораҳои самарабахши муҳофизатӣ мераванд таъсир хоҳад кард. суд амалҳои дар боло зикршударо ҳамчун интиқоли қасдан сироят кардани дигарон ҳисобида барои ин амал ба муддати аз 3 то 10 сол маҳрумият аз озодиро татбиқ хоҳад кард. 14 феврал мақомот дар Вуҳан ки дар он ҳодисаҳои аввалини ин беморӣ дар моҳи декабри соли 2019 сабт шуда буд, низоми карантиниро тақвият доданд. тибқи қоидаҳои нав шаҳрвандон метавонанд аз як шаҳрак ба дигар кӯч банданд агар далелҳои кофӣ дошта бошанд. ин тадбир ба шахсоне ки мувофиқи дастури духтурон бояд ба қисми дигари шаҳр бираванд таъсир намерасонад. тибқи иттилои комиссияи миллии тандурустии ҷумҳурии мардуми Чин, шумораи гирифторони коронавирус дар ин кишвар аз 70 000 нафар гузаштааст. субҳи рӯзи 17 феврал 2048 ҳолатҳои нави сирояти коронавирус дар Чин ба қайд гирифта шудааст. дар давоми рӯз 105 нафар аз ин беморӣ вафот карданд ва ҳамагӣ 1770 нафар аз оғози ин эпидемия фавтидаанд. 10844 бемори дигар шифо ёфта аз беморхонаҳо ҷавоб дода шудаанд. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир шунида истодаед. аз 1057 нафар шаҳрвандоне ки пас аз вуруд аз Чин ба Тоҷикистон дар беморхонаи сироятии Тоҷикистон дар ҳолати карантинӣ ҷойгир карда шудаанд, 330 нафарашон аллакай муҳлати 14 рӯзаи карантиниро ба анҷом расонида ва аз беморхонаҳо бо хулосаи табибон ҷавоб дода шуданд. хабар медиҳад Азия Плюс бо истинод ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон. то ба имрӯз дар Тоҷикистон ягон ҳодисаи сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. онҳое ки дар карантин ҳастанд нишонаҳои коронавирус надоранд ва ҳамаашон дар зери назорати табибон ва вазъи саломатиашон хуб аст. пас аз 14 рӯз дар беморхона онҳо метавонанд ба хона раванд. ҳолати онҳо ҳатто пас аз карантин таҳти назорат қарор хоҳад гирифт, омадааст дар хабар. тибқи иттилои манба имрӯз 4 нафар аз беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Исфара ҷавоб дода шуданд. 16 феврал бошад 6 нафар аз беморхонаи касалиҳои сирояткунандаи шаҳри Хулоб рухсат дода шуданд ки дар як рӯзи пеш низ аз ин беморхона 29 нафари дигар низ ба хонаҳояшон ҷавоб дода шуданд. рӯзҳои 14 ва 15 феврал 236 шаҳрванд аз беморхонаи касалиҳои сироятии пойтахт дар маҳаллаи Зарафшон ҷавоб дода шуда буданд. дар ҳамин ҳол Вазорати тандурустии Тоҷикистон 13 000 брошюра ва тавсияҳои Созмони умумии ҷаҳонии тандурустиро дар бораи коҳиши хатари сирояти коронавирус нашр ва паҳн кардааст. чорабинии мазкур ба баланд бардоштани сатҳи огаҳии аҳолӣ дар бораи ин сироят ва риояи қоидаҳои санитариву гигиенӣ ва пешгирии он равона шудааст. гуфта мешавад аз қавли масъулони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон. дар муассисаҳои тиббии кишвар шуъбаҳои бемориҳои сироятӣ шабонарӯзӣ кор мекунанд ва ҳама метавонанд ба он ҷо омада санҷиш гузаранд. гузашта аз ин озмоишҳо барои ҳама ройгун аст, оварда шудааст дар хабари вазорат. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия як марду 63-солаи ӯзбекистонӣ баҳри наҷоти як зан дар ҳолати ғарқ шудан худро ба дарёи Фонтанка меандозад ки наҷотдиҳандагон бо гузашти чанд соат ҷасадашро аз об берун мекашанд. шарҳи қазия бино ба навиштаи расонаҳои русӣ чунин аст ки марди ӯзбекистонии 63-сола ки дар яке аз ноҳияҳои шаҳри Санкт-Петербург ба ҳайси кӯчарӯ фаъолият мекардааст, як занро дар лаби соҳил ба дарёи Фонтанка тила медиҳад ки зан дар дарё ғарқ мешавад. марди
узбекистони баъди чанд лаҳза худ ба наҷоти он зан мешитобад. Зани ҷабрдида мекунад. Зани ҷабрдида айни замон дар беморхонаи Маринийский шаҳри Санкт-Петербург бистарӣ аст, аммо сабаби ба вуқӯъ пайвастани чунин як ҳодиса нокушода боқӣ мемонад. ҳодиса шаби гузашта дар ноҳияи Адмиралтейский шаҳри Санкт-Петербург дар соҳили дарёи Фонтанка рух додааст. тибқи маълумоти пешакӣ, марди ӯзбекистонӣ дар ин ҳодиса қурбон шуда дар ҳолати сархушӣ қарор доштааст. шаҳри тавлоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман шунида истодаед. Дар дохили киштии Диамон Принцесс, ки дар соҳили Ҷопон таҳти карантин қарор дорад, як зани рус низ ба коронавирус гирифтор шудааст. Дар ин бора телевизиони РБК ба истинод ба сафорати Русия дар Токио хабар додааст. Коронавирус дар як шаҳрванди Русия дар киштӣ ошкор шудааст. Русҳои наздик зани рус ба беморхона бурда мешавад ва дар он ҷо табобат мегирад, омадааст дар изҳороти расмии сафорати Русия. Қаблан вазири тандурустӣ ва беҳдошти Ҷопон Катсунобу Като 99 ҳолати нави сирояти коронавирусро дар дохили ин киштӣ эълон карда буд. Шумораи умумии мусофироне ки дар дохили ин киштии азимҷуса ба коронавирус гирифтор шудаанд аз 355 то 455 нафар гуфта мешавад. Киштии Диамон Принцесс дар аввали моҳи феврал дар бандари Йогакама таҳти карантин гирифта шуд. Вақте як мусофири 80 солае ки дар Ҳонг-Конг киштиро тарк кардааст, дар бадани ӯ коронавирус ошкор карда шудааст. дар киштӣ тақрибан 17000 нафар аз ҷумла 24 нафар шаҳрвандони Русия қарор доштанд. Карантини киштии Диамон Принцесс бояд то 19 феврал идома кунад. шунавандагони азиз, дар охири нашри хабарӣ як эълон низ дорем. шоми ҷумъа 21 феврал соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои муҳоҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷир радиоир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмият дарораи ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 867 111 56 46 865 151 0410 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад, занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. ҳоло мошинасозед пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо ҳар ҳафта шоми ҷумъа соати 18 ба вақти Москав оғоз мегардад. нашри хабариро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. Тансиятии шумо орзуи ҳамешагии мост. саломат бошед.